расман муҳорибаи рейтингӣ дар вазни 57 кг байни якум рақами рейтинг Брендан Морено бо рекорди 21.7 ва сеюм рақами рейтинг Амир Албазӣ бо рекорди 17.1 рӯзи 24 феврал дар турнири UFC Fight Night. Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. мо бошад оғоз мекунем. дӯстон, қуръони бепул барои шумо. Барои қуръони бепул ба даст овардан аз ширкати шифофармо доруҳои гиёҳӣ харидорӣ кунед ва онҳо ба шумо қуръон ҳадя мекунанд. шумо метавонед ки аз ширкати шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро бо нархи дастрас ва сифати олӣ харидорӣ кунед. доруҳо барои хароб ва фарбеҳшавӣ, барои дарди дил, дарди меъда, пастаҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, равғани усма, хилба, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро бо нархи дастрас харидорӣ кунед ва ҳамин гуна ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам соҳиби китоби қуръон мешавед. чемпиони пешинаи вазни 61 кг UFC Aljamain Sterling гуфт ки муҳорибаи навбатии худро зидди Макс Холлоуэй гузаронидан мехоҳад. биёед суханҳои Стерлингро гӯш мекунем. ман медонам ки бо кӣ вохӯрдан мехоҳам. савол танҳо дар он аст ки худи Макс Холлоуэй ин чизро мехоҳад ё не. аммо ба ҳар ҳол ман боварӣ дорам ки ӯ розӣ мешавад. мебинем ки UFC чӣ гуна қарор мебарорад. ман фикр мекунам ки мухлисон чунин муҳорибаро дидан мехоҳанд. фикр мекунам ки аз рӯи стил барои ман ин муҳорибаи хуб аст. боварӣ надорам ки Холлоуэй боре ҳам бо чунин гӯштингир ба монанди ман ҷангида бошад. бале, ӯ бо греплер Брайан Артега ҷангида буд, аммо Брайан Максро ба замин афтонда натавонист то ин ки ҷуҷитсои худро истифода барад. аммо бошум ин корро карда метавонам. ман бояд ки каме боақлона ва босаброна ҷангум тамом, гуфтааст Стерлинг. ва дӯстон, бояд қайд кард ки айни замон на Макс Холлоуэй ва на Aljamain Sterling рақиб ва муҳорибаи таъиншуда надоранд. барои ҳамин муҳорибаи онҳоро ташкил карда мешавад. шаби гузашта баъди ғалабаи дурахшони Арман Царукян, роҳбари UFC Дана Вайт оиди реванши Арман бо чемпион Ислам Махачев фикрашро баён кард. хеле хуб мешуд агар ки муҳориба байни Ислам Махачев ва Арман Царукян дар Абу-Даби баргузор гардад. аз рӯи стил ин муҳорибаи хеле шавқовар аст. имрӯз Арман бениҳоят хуб менамоид, аммо мо мебинем ки чӣ гап мешавад, гуфтааст Вайт. ана худи Арман бошад дӯстон, боварӣ дорад ки ӯ бояд довталаби навбатӣ барои камарбанд шавад, на ин ки Чарлз Оливера. ва Царукян боварӣ дорад ки Исламро дар якум раунд ба нокаут равон мекунад. Чарлз Оливера Дариушро ба нокаут равон кард, аммо ман Бенилро аз Оливера дида зудтар ба нокаут равон кардам ва Бенил маро ба монанди Оливера ба замин афтонда натавонист. ман аз Оливера дида баромади хубтар нишон додам. Чарлз Оливера аллакай имконият дошт барои чемпион шудан. барои ҳамин акнун вақти ман омадааст. ман умедвор мешавам ки UFC муҳорибаи моро бо Ислам ташкил мекунанд ва ман ҳис карда истодам ки Исламро дар якум раунд ба нокаут равон мекунам, гуфтааст Царукян. дӯстон, фикр мекунам ки муҳорибаи онҳо дер ё зуд баргузор мегардад, аммо ба фикри шахсии ман худи ҳозир ба Арман чунин муҳориба намедиҳанд. ба фикри шахсии шумо, агар реванши Ислам ва Арман баргузор гардад, кадоме аз онҳо ғолиб шуда метавонад? фикротона нависен, ҳатман дар канали мо обуна шавен. то боздид, хонободу сарбаланд бошен.